Салом. Ирӯз мо ҳамакаса саҳар қати прямой эфири телевизиони Тоҷикистона тамошо кардем, Наврӯзиро, карнавала. Ино чиз хурдастиан аз мактаб мераванд. Ҳайрон шудиан, мега ин қадар одамай даҷия. Не. Ино рақс мекунанд. Ай ҳар ҳози ай ҳар чи минтақаи Тоҷикистон ракданда, аввал Хуҷанд, баъд Помирӣ. Ё аку ҳози инам прямой эфир, ҳози ва ё Наврӯзӣ кадистиан. Ё ҳамаш студентоам. Ё як моҳ вай кардагиан. Рафтагӣ рақсора ёд додагиан шуно. Қариб як ҳафта дар Тоҷикистон рӯзҳои истироҳат мешавад, ҳар ҷо Наврӯзӣ. Суманака медонед, но? Ё, вай мепазия алаф. Унаму тортика, унаку вай суманаки, яку суманак. Вай макетай, коробкагия. Вай намехӯри зелена, мепазида пиёла меоварданд, даёд нест? Анаму суманаку. Ино соати 25 минути дига тамошо мекунанд, мераванд. Ҳози кӯдакҳо тамошо кардестиян, ҳам мо сообществои таҷриба омада навистем, ки рӯи тамошо мекунед. Як хело мегӯянд, чӣ кор мекунем, тамошо мекунем. Ман мегӯям, монем кӯдакҳотон тамошо кунанд. Ина мисол инҷа дар Рустам кардиян, чанд ай дар минтақаҳои Тоҷикистон кӯдакҳотон шинос мешаванд. Ина ина ё ай куҷоянд ва ё ай куҷоянд либосҳошонро мебинанд. Ай ман мегӯянд, ман мегӯям, намешавад ки мардуми Бадахшониш, мардуми Кӯлоб, ай ҳар минтақа. Ина ё Рустамоам. Фаҳмиден? Ай Шоҳнома. Ё варзишгароам. Ман ҳатто охирш тамошо мекунам, ино зибати 10 минут мераванд. Пагане ба мебиёй, ай чӣ мебине, пафтор. Гӯштингиро акаму Рустам гӯштин мегирифт. Чанд тай? Пас гавзанегоз гудак мара бедон мекунӣ. Охи ҷаш главное. Уҷа да бисёр ай одам. Аруба? Ё на суманак овардестем. Я конкурс карда будам, я ҳофиз. Кадоме я якум ҷо нагира, 1000 рубл мегира, гуфт чӣ мегира, кадоме дим ҷо нагира, намедонам, катима Фирӯза Ҳафизова? Ҳо, нагира, кадоме сеюм ҷо нагира, ай дасти ма суманак мегира. Я одаме ки камбағал буд, як геле ки миллионаша гирифт, як духтаи ҳабдаҳ. Хубшира бинед. Хубшира бинед. Бой одам садазорӣ дод, 400 ҳазорӣ доданда гуседа ҳама. Ин пахта. Ин дигар духтара. Гелик сирха хай духта буда, ризқ духта буда. Ина ёра роӣ кардестам, худам давомша тамошо мекунам карнавала. Хай. Қати Фаромарз як ҷо рафтестем, дадаша нопурсида рафтестем. Намедонам. Бои раис булочка мехӯрда, мара на магазин биё бре мега. Оли ба ман сумка нишонтон метим, пурсида буда комментарияда. Не стоит ай сумкара харидан. Мо хиёл кардем, ки сумка Барои ай 6 сола боло гуфтем хай шара истифода мехарем барои мактаб. Ина ҷои овмонак дорад, дуруш вообще ягон ҷои иловагӣ надорад, хеле чӣ мегӯям, ҷое ки ҷидо мешава ку надора. 50 чанд евро буд, майли 50 чанд евро буд, доставкаш қати 50 чанд дига, аммо 60 евро шуд, оли нишон метам тона. Хулоса ина булчкоша харид. Мо раисак мегӯ дар оташ дар ягон банк кор мекарда боша. Чи боз да чи намегирифта. Ман гуфтам гир, 10 сент буд, 5 сент буд. Мега ки ту намебинӣ, ман намегирифтам. Мегӯ мо дастиҳо ёрдам кардесем бечора негруда. Вай, оли хона равон, аму сумка чи заказ кардаги, аму каталогша нишон метам тон. Вай дар сурат тамоман дига хелай. Вообще 3D чумчи намечумчи, ай хеле ҳичи. ҳол зато ҷои зур рафтестем, видеоли тар нашдаги да. Ҳо, ҳол мо ҷо рафтестем. Ман намедонам адреси аниқша, ай рӯи интернет рафтестем. Хай агар равем, ёвем, бинем, ба маш мода видео мекунем, мепартом. Вай, видеора ба кае ки равоналида гуфтум, ба мепартом ки мекушам ора. Ина аму сумка дар ами сайти ото нигоҳ кунед. Чақадр хушрӯ метова, дигахе метова дар ҷа. 59 евро 99 цент, 60 евро. Ами 5 евро дига доставкашай. Не ки ҳичи уқа сумкае нест. Фирмаш инами будай. Инами сумка. Мо ҳам дар назар мо хушрӯ тоф. Ина ҷои дополнительный ҷои чӣ надора, ҷои ки об мемонанд мебаранд, у тараф шуда контейнер мемонанд, ино мебаранд ку ягон чи талабои хеле чизо надора. Барои ами айда обычный рюкзак 1000 бор хубтара, ина и мактабиҳо нақстаранд, ҳам арзонтаранд. Видео набартай биёвед. Харидем я чиз ману. Бас мо биёед чӣ харидагим. Чӣ харидание мо комментарияда касе ёба. Чӣ кор мекунем? Канали худмон 1000 каса, чо намекунад чӣ харида реклама. Не, просто дусабшест. Не, раҳмат мегим. 2 соат мо гаштем, гаштем, биҷара бинем куҷотем. Қати фаромаз хай ёфтем. Карта қати путеводитель қати ёфтем. Ака гӯё як минут пас ҳамон ҷое ки мо дар курай мерасем. Намедонам, моз мебинем картара. 500 метри дига. Наиҷада аспо. Мо хона мерем, Раҳмоналӣ моро мекуша. Қати ҷое 5 евро метиҳам, кунем ҷояш бинем. 5 евро дар куҷо нависаги? Мошин. Подписчико, наиҷада Наврӯзӣ рафтеста пушти ами автобусда. 21 марта. А, рақса вай мекунанд ку. Фаромарз мега мерақса. Не, не, фаромарз. Бо як чи дига ҳастанд, номи рестораншон да ҳаст, ина рақс дорад. 21 марта, ирӯз Наврӯзӣ. Уҷа давай чӯб мондагиам, вай фикр малов мекунад. Так что мода Наврӯзӣ мода мешава. Нек Наврӯзи тоҷико рӯзи 24 март, рӯзи шанбе дар шаҳри Дортмунд мешава. Касе Германияда боша, марамат рӯзи шанбе шаҳри Дортмунд. Соат 5 шуд, мо ай соати як қати фаромарз биромада будем. Бори каҷ ба манзил намерасад мегӯянд ку. Омадем дар дуруни автобус Равналиро дидем. Баъд уже Маша, короче, гуфташа ки мо куҷо рафтем. Ҳама сирора гуфташа. Гуфтемша ки яку сюрприз мекунем ки уже гуфт ман медонам шумо куҷо рафтаги, чӣ кор кардани буде, чӣ харидани буде. Ирӯз магазини вай омадем қати фаромарз. И билети кадомера ёфтай, дадаш мега, бар хонашон дате. Кукуруз гирифтум, чон ай магазини русский. Маша и медведь. Бо печеньки. Сухарики, тамом, ба фикрам, дига ҳеҷ нагирифтем. Барои ки кассирмон Фаромарз буд.